ҳоҷиҳо пурсидиянд ки барои зану шавҳаро ҳуҷраҳои алоҳида досудиянд дар Макка. ҳамбистарӣ дар Макка ҳалол аст ё не гуфта. бародаро, кадом одаме ки ҳалол бошад, масалан умра кардеду мӯҳотона қайчӣ кардед, занҳоям умра кард, мӯҳоиша қайчӣ кард, ҳалол шуд. ҳалол ки шудед, ҳама кор ҳалол шуд гашта. Он чизое ки ҳаром шудагӣ буд ку маҳзурот, ҳамаш гашта ҳалол шуд. рӯзи ҳафтум ё ҳаштум, тибқи суннат ҳаштум, вақте ки гашта ғусл мекунеду лаббайка ҳаҷҷан гуфта ба ҳаҷ меред, аллакай бо гашта ҳаром шуд. ҳамун маҳзуроти эҳроме ки дар суҳбатҳои пешина гуфтем, ҳамун корро аз ҳама гуноҳи калон дар ҳаҷ, ин ҳамин кори ҳамбистарӣ шудан бо ҳамсар аст. ҳаҷҷа ботил мекунад, ҳаҷҷа бекор мекунад, ҳам занаш ҳам шавҳараш шутур мекушад барои ҷиноятӣ кардагишон. ҳаҷа давом медиҳанд, ҳаҷа тамом мекунанд, соли оянда ҳатман омада ҳаҷ карданашон дар кори қазоӣ. баъзе олимон мумкин соли оянда ҳаддушо ҷудо кунанда ҳаҷ кара мешад, якҷоя не. лекин рӯзи ҳаҷ, рӯзи ид, мана масалан рӯзи ҳаштум мино рафтед, рӯзи ҳафтум ҳамхобагӣ шудан мумкин, рӯзи ҳаштумам саҳаркати мумкин, ғусла кардед лаббайка ҳаҷҷан гуфтед, ми тамом ҳаром мешад. рӯзи нуҳум, ҳаштум пурра ҳаром, нуҳум ҳаром, даҳум саҳаркати омада санга задед, якта кор кардед, қурбоние кардед, дутта кор кардед, мӯе тарошидед, сета кор кардед, рафта тавофи вадо мекунед, тавофи вадо сафо марва, чотта кор кардед, занатон барои шумо ҳалол мешад. бо яъне мутлақо дар ҳамун сарзамину ҳамин кор ҳаром не, фақат дар аснои ибодат мумкин нест, дар асное ки шумо муҳрим ҳастед, яъне шумо ҳаром, яъне чӣ хеле ки аллоҳу акбар мегӯед намоз ба то салом додан ҳамин кор ҳаром аст ки охир ҳамунам ибодатам хеле вақту соат дора. ин хеле ки дар Макка як умр наздикӣ намекунӣ. не, умед мекунем ки фаҳмо шуд. аллоҳу аълам.